Салом дӯстон, имрӯз бинед ки обу ҳаво чӣ хел хуб аст. Имрӯз мо кати хуштоманам, модарам, ту фарзандам ва шавҳарам якҷоя тарафи Инчон будагӣ баҳр омадем. Баҳр беҳад хушрӯ, зебо ва мебинед ки ба одамо пур буданд. Беҳад маъқулам шуд. Падараш ин хел гурехта гашта гудаку коляскаоро нагирифтестай дар иҷа азоб кашидагӣ хуштоманам модарам ина иҷада бинед ки чӣ хел ки фестивал шудестай, чӣ хели консерт шудестай. Ози камтар пас консертҳоам нишон медиҳем шумода. Беҳад маъқул мо шуд. Имрӯз рӯзи мо дар ҳами баҳр гузашт. Ина ё иҷада ма ба модарам нишон додастам то што телефоншон навай, телефон айпеш ба пушт суратгириш хеле хушрӯ буда гуфта. Анаку марҳамат ба шоу консерти Корея. Иҷада дар бораи фестивал нишон додагим кадом артисто будагиша нишон додем. Яке дар иҷа шавҳарам пурсидасте ки ма кофе харӣ мерам, якҷоя меравӣ. Боландаго? 커피 사러 갈 건데 못 살 거냐고. 네. 나도 가야지. 왜 사가지고 올게. баъд сразу мо хуштоманам модарам чӣ хӯрдан Омони! ва ина мехӯрам гуфтам мо рафтем ба сӯи кофехӯрӣ. мега кофе не ки дар кадоми болқаи хиша партофта рафта ина дидестен дар як параи раҳ бошад як боб як суруд хунда барои дини худаш тавқим кардеста, яъни даъват кардаиста будай. Хай мо гузаштем ауҷаю. баъд сразу дар тарафи Мирукопи омадем. Мирукопи 사자. кафеи Миру ба ном Миру будай. Дар иҷа мисол сета кофе бигирӣ, якта падарка медодай, не хеле скидкао доштай. Анон мо кофе хӯрдан нахостем. Дар оҷа мо як чиза дидем, шоколадки дар вай будай. гирифта мерем, гуфта сабоиш мекунем ки дар сабой набудай. 갖고 가는 걸로 해야지. не ки нархош беҳад қимата. як кофе мисол 70 сум 80 сум 여기 будай. 스무디가 있잖아. баъд ман гуфтам ки намегирам иҷа, агар мо сабой мекардем чиз иҷа сабой нашавад, шишта хӯрдан дар кор бошад, худа берунай дасти шавҳар рафтем. 아니 아까 안 된다고 하셨다가 또 된다고 하셨다가 왜 쫓아보내고 있어? ҷарабонам иҷода буда ки бузурган одама як камтар демнагари шавҳам саршавайрон кардестим дар иҷа мега кофе дада очратем гарм оли тобистон нушта қадар гарм намедонам чӣ хел бошад. 무서워해요. ама бозӣ дорад шавҳам дӯстестаи очадам иҷода шишта метунад танҳоро дар Корея беҳад машҳуртарин ширин
мама кадеста буду, как бы таки. 유람선 보이게 Иран нишон метим реклама медим. Яга шавар мада фамилиста ини хели реклама намекна, хели мекна. Чхили суала гифташ нишон дадесте. Бо омадем тарафи сурудхониёи одам буда. Яда дар як тараф яъни музикалнида дигар фестивал шудеста буда. Гуфтам камтарак нишон тиём. Аиҷаям аз он дидем ки беҳад зиқибат шудем, хестем баҳр тамошо кунед, тарафи баҳр рафтем. Инҷода бинед чӣ хел хушругӣ, чӣ хел зебогӣ. Ҳар вақт ки дар пеши баҳр ҳастӣ, Корея бар чашмот зебо метавад. Неки ай пеши баҳр ки гузашти рафтӣ, бо ватани худта ёд мекунӣ, бо дӯстдории ватани худат мешӣ. Ди ватан бар дигар хеле. Ватан маҳқули дили худтай. Чамшон модарам ба хуштумоним якҷоя шавҳарам кати рафтестан ки рафтем ако дига бас запискунию суратгирира. Модар хуштумонам роҳӣ кардем, ба хонашон гусел кардему, худмон омадем ба ошхона. Хуштумонам сарм дард кард истай гуфт. Ва дар иҷа шишта таккал ипоккум хӯрданӣ будем. Ман ба сир маҳқуле, сир намехӯрам гуфтум. Яъне ин хӯрок гӯшти мурға ба сабзавотҳо алдараш карда тезакак мехӯрӣ. Духтарчама дар иҷа мондагием ҳама гузаштаестай. Шавҳарам хандидаестай ки ҳама мега ки лухтака мондаги боринӣ. Мардам гузаштаестай, ҳами гудаки мара мебина механда. Модарам мега ки ура хору зор кардим, хандидааст, ман модари зорам да гуфта. Инҷодаам камтарак шӯхигарӣ. Духтарчам беҳад шумӣ кардестай. Ба модарам ина омад хӯроки мо бинед чӣ қадар бамаза метавада. Ай сабаби ки учам сир намехӯранд. Сириша як тарафта гирифтем, ай гирдакош хӯрдестан модари ман аку. Инҷода шавҳарам гуфтест иштиҳои таом. Ама бошум бо серҷи кардан катиём. Ва мо иштиҳои таом шумода барори кор.